тақрибан наздикиҳои субҳ бахайр. Нав аз хоб хистем. Садои паррандагон ва як муҳити беҳиштосо. Аслан ғарибӣ. Дӯстам ба ман занг задааст, то ифтор тақрибан чанд соат мондааст. баъд занг задааст, мегӯяд ки ҳамин барои хӯрдан чиҳо гирифтан дар кор. Ман гуфтам, ту саҳар чӣ хӯрдӣ? Гуфт, ҷазадонбой. яъне ки ҷазаро ин карда, баъд хандаам омад, аз ман пурсид ки ту чӣ хӯрдӣ? Ба гуфтам, ман як бурдаи нон, чойи қатӣ. яъне мақсад аз он аст ки бештар мардум кӯшиш мекунад чизҳои калориядор хӯранд. ҳар чӣ ки ғизояш калорияш баланд аст, аз ӯ хӯрад ки то гурусна намонад, тӯлонӣ кашад. аммо азизонам, ҳамин мақсад аз рӯза ман як паҳлӯяшро мегӯям. мақсад аз он аст ки шумо гурусна монед. шумо ба чӣ хотир? Шумо ки гурусна мондед, аллакай ба худо наздик мешавед. шумо гурусна мондед, аллакай ба ҳоли гуруснагон, ба қадри гуруснагон мерасед. баъд мебинед ки гуруснагӣ чӣ будааст. шумо ки гурусна мондед, баъзан ҷавонҳо дигар духтар ба шумо аҳамият надорад, дигар духтарро нигоҳ намекунед. шумо ки гурусна монед, шикаста мешавед. шумо гурусна мондед, бисёр як шахси ҳалим, бисёр як шахси хоксору билохира гуфтанаш душвортар. мақсад ҳамин аст ки шумо гурусна бимонед, ё бештар ҳамин як хислати хубияш ҳамин аст ки шумо ба ҳоли худ бармегардед. форма мегӯянд ки хароб мешавед, кирми меъдаро мегӯянд. фоидаш ин аст ки тамоми чизҳое ки мехӯрад калорӣ намемонад организми инсон, инкишоф кирмҳои меъдаатон меморад аз гуруснагӣ. боз мегӯям, сухан аст ки ба ҳазор дар давост. яъне ки шумо кӯшиш кунед ки гурусна бимонед, яъне ки чизҳои ҷазадонбой ё самосаву шашлику чизҳое ки тӯл кашад. баъд нафаре назди паёнбарамон меояд, мегӯяд, шуморо ман бисёр дӯст медорам, бисёр муҳаммад дорам. пас мегӯяд, омода бош, тайёр бош. бар чӣ? бар гуруснагӣ, ба фақирӣ. яке чанд қадар инсон гурусна бимонад, ҳамин қадар ба парвардигор наздик мешавад. ҳамин қадар хай хислатҳояшро гуфтем. ба ин хотир ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳон ҳастем ва марҳамат.